таавлулоти тоҷикистону ҷаон аз барномаи хабарии радии озоди тақдими шумо салом шалои гулхоҷа ҳастам ва нахуст мехоҳам таваҷҷуатонро ба сархати мавзӯи рӯз1н март ҷалб кунам сангҳои рамзиро бардоштанд роҳи ворухи сфара барои равобот шуд сокинони ду тараф мехоҳанд дигар ҷанҷол такрор нашавадтниоромавддюоо утоқҳои махсуси бозпурсӣ ва муҷаҳҳаз бо камераҳои мушоҳидави мақомоти интизоми роҳҳои мубориза бо шиканҷаро меомӯзанд шикоятҳо дар ин замина кам намешавадаса ваз ваз дар афғонистон то болоравии қимати интернет сафири нави амрико дар душанбе дар нахустин нишасти матбуотӣ ба суоли журналистон посух дод дар пайи муноқишаи марзии рӯзҳои сездаҳум ва чрдауи март доситонии кули қирғизистон ҳафт парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардааст тафтиши ин парвандаҳоро гурӯҳи муштараки тафтишотии тоҷикистону қирғизистон анҷом медиҳанд доситонии кули қирғизистон мегӯяд парвандаҳо бо иттиҳёми суиқас ба куштор куштор ғоратгарӣ ва бетартибҳои оммавӣ боз шудааст зимнан яке аз муҳимтарин тасмимҳои музокироти ҳайатҳои ҳукуматии тоҷикистону қирғизистон дар рӯзи гузашта боз шудани роҳҳои мошингард дар самти ор نفره و بودکند لیلک بود. هجده همی مرد از راه واروخ از سنگ های رمزی را برداشتند. بعد این محاصره پنج روزه دوباره راه واروخ به با اسفره باز شد. روزی سیزده هم چارده همی مرد در مرز بین تاجیک ها و خیرگز ها سری ساختمان راهی آخسای تمدیق ماجرا شد. دو تاجیک کشته بیش از 20 نفر زخمی و سه نفر قرغیز مجروح شدند در پی این قرغیز ها راه و روخ اسفرا را بستند با راهبری معاونان سروزیران هر دو کشور مذاکرات شروع شد که روز 18 مرد به پایان رسید امیدوار ما از همین که ما حرکت کرده تینجی و آرامی شود یکم دویم که همین چهل مثل پیشتر بودیم همین مثلی پیش همی خیلی زندگی کنیم فقط راهی مایه علاوهیده جا کرده تیه قبل از مراسم باز شدن راهی باروخ اسفره رئیسان دهات تاجیک نشین و قرغز نشین روبرو صحبت کرده اهدی دوستی بستند و پیغمبر خدا فرمودن مسلمان باید نیکی که به خود می خواهد به دیگران نیست خواهد بیایید برای یک دیگر نیکی کنید ساکنان واروخ میگویند از سال می اصر گذشته تاجیک ها و قرغز ها برای راه و آب و زمین بحث دارند این بحث ها چندین مراتبه به زنازنی کشیده زنی کشیده شدند гузориши абдулло ашуров буд муноқишаи ахири марзӣ дар шимоли тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз сӯи корбарони тоҷик бо вокунишҳои зиёд рӯбаро шуд бисёриҳо дар сар задани ҷанҷол кишвари ҳамсояро айбдор карда гуфтанд ки ҷониби тоҷикистон набояд дар ин баҳс кӯтоҳ ояд аммо дар ҳамин ҳол як созмони журналистӣ ки хабарнигорони тоҷику қирғизро гирдиҳам овард аз васоити ахбори ома хост ки дар пӯшиши ин мавзӯ ба эҳсосот дода нашаванд барод юсуфӣ гузориш медиҳад дар пасманзари муноқиша дар марзи тоҷикистону қирғизистон шабакаи муштараки хабарнигорони тоҷику қирғиз аз хабарнигорон ва расонаҳо хостааст дар пӯшиши моҷаро аз ахбори носаҳеҳ ва эҳсосбарангез истифода накунанд масъулони шабака мегӯянд ба мушоҳида мерасад ки хабарнигорони ҳарду тараф аз иттилооти носанҷида ва баъзан дуруғ истифода кардаанд чанд фейкҳоям партофтанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки аллакай ҳамкасбҳои мо онро чи кадан тақйир кардан гуфтанд далел оварда тавонистанд ки вай бардурӯғ аст ё наворҳои кӯҳна мебошад ки аз нав навор гирифта ё манташ карда истода онро ҳамчун як вазъияти ҳозира гуфта дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекарданд дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида мешавад ки чӣ гуна рӯзҳои ахир ҳам хабарнигорони тоҷик ва ҳам қирғиз ду тарафро ба сар задани низом муттаҳам мекунанд баъзе аз расонаҳо саҳнаҳои ҷангу даъво ва баёнияҳои эҳсосотии баъзе аз сокинонро нашр мекунанд баъзе аз хабарнигорони тоҷик мақомотро барои пинҳон кардани воқеият муттаҳам мекунанд ва мегӯянд ки пинҳон доштани хабар баръакс сабаби дурӯғпароканӣ ва баръакс бадтар шудани ваз мегардад پینهان کردن هیچ حادثه مخصوصا حادثه که در اونجا خون میرزه و که خب احساسات با احساسات مردم رسیده میشود امکان ندارد منبع دیگر یا جانب دیگر حتما از اونها با و طور خود سویستفاده استفاده میکنند و فضا حتی با مثلا معلوماتی با از واقعیت دور پر میکنند که این البته به هر دو جانب تمام میشود тоҷикистону қирғизистон беш аз 970 километр марз дорад ва беш аз470 километри он таъин ва аломатгузорӣ нашудааст ҳамин номуайянӣ боис мешавад ки сокинон барои сохтмони роҳ ва обу чарогоҳ бо ҳам ҷангу даъво мекунанд مستقیم در تلفنی شما از زمیمه رادیو آزادی در بخش جستجو رادیو آزادی نویسید یافتید دکمه گیت یا اینستال را پخش کنید زمیمه را باز و با کار آغاز کنید بله را پخش کنید تا از خبر و گزارش های نو بخبر نمانید шумо барномаи хабарии радии озодиро тамошо доред ва мавзӯи таниши марзиро идома медиҳам рӯзи гузашта сафири нави сафорати амрико дар душанбе низ дар нахустин нишасти матбуотиаш бо журналистон ба мавзӯи таҳаввулот дар марзи тоҷикистону қирғизистон дахл кард ҷон марк помиршайм гуфт ки амрико ҷонибдори равобити қавии ин ду кишвар аст мо гузоришҳои хабарӣ дар бораи вазъ дар миёни тоҷикистону қирғизистонро пайгирӣ мекунем ман шунидам ки президент эмомалӣ раҳмон бо раиси ҷумҳури қирғизистон суҳбате дошт талошҳо ба харҷ дода шудааст خبرهای در رابطه با حل شدن وضع نشر می شوند. یک کمیسیون هم تشکیل شده است تا که حوادث در مرز رخ داده را دقیق معاین کند. موقعی ایالات متحده ای امریکا خیلی روشن است. ما جانبدار روابط خیلی قوی میان تاجیکستان و قرغزستان هستیم. ما تلاش های دو حکومت برای به تنظیم در آوردن و پس کردن تنش ها را پشتیبانی میکنیم. ما می بینیم که هر دو کشور در این سمت کار میکنند. умедворем ки ин талошҳо муваффақият омез шаванд яке аз масоили дигаре ки дар мулоқот бо ҷон марк помиршайм матраҳ шуд ва зар афғонистон ва хабарҳои нигаронкунанда оид ба таҷаммӯи ҳазорҳо ҷангҷӯён дар марзҳои шимолии ин кишвар бо тоҷикистон буд помиршайм гуфт амрико манфиатдор аст ки афғонистон ба паноҳгоҳи террористон табдил нашавад ӯ афзуд бахши аъзами ҳамкориҳои амрико ва тоҷикистон дар самти амният аст дар робита бо афғонистон тавре шумо ҳам хабар доред музокирот дар заминаи ояндаи афғонистон идома дорад фиристодаи вижа барои афғонистон ҳафтаи гузашта ба иёлоти муттаҳидаи амрико баргашт чандин муколамаву баррасиҳо ҷараён доранд мо бо тоҷикистон дар масоили зиёди амниятӣ ҳамкорӣ мекунем бешубҳа мо тарафдори ҳамкории наздиктар бо тоҷикистон дар масоили зиёди амниятӣ ҳастем ин ҳамкорӣ аз ҷумла амнияти марзиро дар бар мегирад чунки мо барномаҳои зиёд дар ин замина дорем иёлоти муттаҳидаи амрико ӯҳдадор аст ки дар афғонистон ва дар ҳамкорӣ бо ҳукумати афғонистон як платформаи зидди террористиро таҳия кунад ва ин ҳамон чизест ки мо дар оянда сари он тамаркуз хоҳем кард تا که در آینده افغانستان به پناهگاه تروریستان تبدیل نشود. این یک خط مهمی همکاری ما با افغانستان است. در این امر و در امر تقویتی همکاری و همگیرائی منطقوی نقش تاجیکستان خیلی مهم است و ما از این سپاس گذار هستیم. ёдовар мешавам ки ҷон марк помиршайм рӯзи 15 март эътимодномаи худро ба президенти тоҷикистон эмомаалии раҳмон супурд ӯ дар ин мақом элизабет миллардро иваз намуд рӯмеёрам ба мавзӯҳои дигар муҳоҷирони тоҷик дар ҷумҳурии ёқутистони русия мегӯянд баъди таҷовузи як зани рус аз тарафи муҳоҷирон бархурду муносибат ба онҳо бат шудааст корбарони радиои озодӣ аз йёқутистон ба радиои озодӣ гуфтанд ки боздошти бесабабу босабаби муҳоҷирон аз тарафи пулис зиёд шудааст масъалаи муҳоҷирон аз осиёи марказӣ дар йёқутистон баъдаз он доғшуд як муҳоҷири қирғизро ба таҷовузи ҷинсӣ як сокини якутя муттаҳам карданд мақомот мегӯянд рӯзи ҳабдаҳуи март як муҳоҷири қирғиз зани русияро таҷовуз кардааст баъди ин садҳо нафар ба маркази шаҳр баромада ба зидди муҳоҷирони корӣ аз осиёи марказӣ эътироз карда ва аз онҳо хостанд ки русияро тарк кунанд раҳбари оқутистон гуфтааст ки масъалаи муҳоҷирати ғайриқонуниро ҷиддӣ мегирад ва муҳоҷирони ғайриқонуниро аз ин ҷо ихроҷ мекунад ва бинандаи арҷманд дар ин фурсати барнома шуморо ба тамошои бахши сеюми силсилагуфтори реги ому даъват мекунем ки дар канали озоди видео дар oтub ва ҳам саҳифаи озо org нашр шуд агар дӯстдори таърих ҳастед пас барномаро ҳатман тамошо кунед соолу назарҳои худро ҳам бифиристед ва дар барномаҳои баъдӣ ҳатман ба ин соолҳои шумо посух хоҳем гуфт вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ният дорад дар шӯъбаҳои милиса утоқҳои махсуси бозпурсиро бо камераҳои мушоҳидавӣ таъсис бидиҳад ба бовари мақомот чунин иқдом барои ҷилавгири аз шиканҷаи боздоштшудаҳо мусоҳидат мекунад солона даҳҳо нафар ба ҳомиёни ҳуқуқ дар бораи шиканҷашудани пайвандонашон ҳангоми бозпурсӣ шикоят мекунанд гузориши ҳамкорони мо аз настаяши время дар ҳамин бора аст نورالله اشرف یک ماه قبل به نزد حامیان حقوق آمد و شکایت کرد که پسرش را کارمندان میلیسا شکنجه میکنند علی جان اشرف با اتهام افرادگرایی ماه دکبری سال گذشته بازداشت شده است نورالله بیش از یک ماه کوشش کرد به دیدار پسرش برسد اما نه خودش و نه وکیلان دفاع به نزد این جوان راه نیافتند تنها اولی ماه فورال اجازه دادند که پسرش را ببیند

چون وکیلان دفاع را به با بازپرسی ها راه نمی و آنها هفته ها اجازه ملاقات با زیر حمایشان را گرفتن نمی توانند. به قبل حامیان حقوق ملاقات زمان فراهم می که آثار شکنجه نمی ماند. برای بستن پرونده و زندانی کردن گمانبر برای مفتشان تنها اعتراف اتهام کافی است. дастрасии адвокат ба зерҳимоя ҳарчанд мутобиқи банди қонунҳои 5у3е-чш ва 47ф дар бораи дастрасии бемаҳдудияти вакил ба зерҳимояаш зикр шудааст вале бинобар талабот ба ин иҷозати муфаттиш лозим аст яъне муфаттиш бояд ба мақомоти боздошткунанда дар ин бора ризояти худро пешниҳод кунад танҳо баъд аз ин ба мулоқоти вакили дифоъ бо зерҳимояаш иҷозат медиҳанд وزارت کارهای داخلی تاجکستان اعتراف میکند که بعضا مفتشان از مقام خود سویستفاده استفاده می نمایند. برای جلوگیری از بدرفتاری، حالا وزارت تصمیم گرفت است که در اداره های پولیس اتاقهای بازپرسی مجهز با دوربین های نظارت تحسیز دید. ҳоло низ дар баъзе аз шӯъбаҳои милиса ва боздоштгоҳҳо камераҳои назоратӣ ҳастанд аммо ба вакилони дифоъ иҷозаи дидани наворҳои онҳоро намедиҳанд مشکلات وجود دارد هنگامی که ادوکت ها سبت ویدیایی کامیره های نظارتی در بازداشتگاه ها نصب شده را درخواست میکنند در اکثر حالت ها به آنها میگویند که یا بنابر مشکل تکنیکی یا قطع نیروی برق کامیره ها کار نکردند حامیان حقوق میگویم برای آنکه نصب کامیره های نظارتی نتیجه دهد باید به با مفتشان دستور داده شود که بازپرسی در شرایط صورت بگیرد که کامیره های نظارتی فعالند اگر مفتشان این طلبات را رعایت نکنند جزا بگیرند 15 دقیقه که در اختیار داشتیم به پایان رسد خداحافظ